Бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии Пайғом манзури шумост. Ассалому алайкум. Раиси шаҳри Панҷакент, раиси Шӯрои шаҳрии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Абдухолиқ Холиқзода бо раиси Кумитаи иҷроии ташкилотии ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоба Мустаҷобова мулоқот анҷом дод. Дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мулоқоти раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо раиси Кумитаи иҷроияи ташкилоти ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоба Мустаҷобова баргузор гардид. Дар оғози ин мулоқот раиси шаҳр, раиси ташкилоти ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба намояндаи Кумиҷроияи марказии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоба Мустаҷобова иттилоъ дод, ки воқеан дар шаҳри Панҷакент фаъолияти Шӯрои шаҳрии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар асоси дастуру супоришҳои раиси Шӯрои ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Шӯрои вилоятии ин ҳаракат ба роҳ монда шудааст. Ҳамзамон раиси шаҳр иттилоъ дод, ки мо соли равон ҷиҳати истиқболи сазовори 25-мин солгарди Рӯзи Ваҳдати миллӣ корҳои тарғиботиву ташвиқотиро вусъат бахшида, ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти ташкилоти ҷамъиятӣ тадбирҳои иловагиро амалӣ хоҳем кард. Дар навбати хеш раиси Кумиҷроияи ташкилоти ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоба Мустаҷобова иттилоъ дод, ки мо тасмим гирифтем, ки ба ташкилотҳои вилоятӣ ва шаҳриву ноҳиявӣ ҳаматарафа мусоидат намоем, зеро фаъолияти ташкилоти ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон бояд барои баланд бардоштани маърифати сиёсиву ҳуқуқии аҳли ҷомеа ва ҳамзамон эҳтиром гузоштан ба дастовардҳои истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, талошҳои пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи таъмини сулҳу ваҳдат ва ифтихор аз Рӯзи Ваҳдати тоҷикон, ки имрӯз мислаш дар аксар кишварҳо ба мушоҳида намерасад, равона шудааст. Дар хотимаи ин мулоқот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба раиси Кумиҷроияи ташкилоти ҷамъиятии ҳаракати Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоба Мустаҷобова барои ташрифи корӣ ба шаҳри Панҷакент арзи сипос намуд ва изҳор дошт, ки мо фаъолияти хешро дар ин самт боз ҳам густариш мебахшем. Масъалаи зиёд намудани майдони кишти картошка таҳти назорати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент қарор дорад. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо аз ҷамоати деҳоти Юрӣ мутаваҷҷеҳ бошед. Бо дар назардошти вазъи имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо супориш доданд, ки нақшаи ҷумҳуриявии кишти зироатҳо ба хусус картошкаро бознигарӣ карда, майдони кишти онро афзоиш диҳанд. Бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадов ба шаҳри Панҷакент ташриф овард ва аз рафти корҳои кишоварзӣ, аз ҷумла кишти картошка дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Панҷакент боздид ба амал овард. Муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадовро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳамроҳӣ намуда, Онҳо аз хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Ёрӣ боздид намуданд. Дар доираи ин боздид бо деҳқонону картошкапарварон суҳбатҳо доир намуда ва ба кишоварзон ҷиҳати истифодаи тухмиҳои хушсифат, истифодаи самараноки обу замин, афзун намудани ҳаҷми истеҳсол дастуру тавсияҳои муфид доданд. Тавре иттилоъ дода шуд, кишоварзони шаҳру деҳоти Панҷакент, аз ҷумла деҳқонони ҷамоати деҳоти Ёрӣ, имсол майдони кишти картошкаро васеътар намуда, аз он мехоҳанд ҳосили хуб ба даст оранд. Гузориши Мартаба Раҳмонова, Шоҳсан Солиев ва Некмуҳаммад Мирҷонов. Соли равон ба зодрӯзи яке аз шоирони шинохтаи адабиёти тоҷик шодравон Убайд Раҷаб 90 сол пур шуд. Ба ин муносибат дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 деҳаи Некнот бо иштироки муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина чорабинӣ баргузор гардид. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Убайд Раҷаб аз он адибоне буд, ки барои рушди адабиёти бачагон дар Тоҷикистон хизматҳои беназир кардааст. Ашъори ӯ беш аз 60 сол аст, ки вирди забони кӯдакон аст ва барои тарбияи ахлоқии онҳо мусоидат мекунад. Бо мақсади гиромидошти ин адиб дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ба номи Файзулло Ансорӣ деҳаи Некноти шаҳри Панҷакент маҳфили 90-солагии шоир баргузор гардид, ки дар он муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ, эҷодкорон ва дигар фаъолон иштирок доштанд ва аз ҷониби хонандагони муассисаи зикр гардида маҳфили хубе доир гардид. Ёдрас мешавем, ки шоири халқии Тоҷикистон 15 майи соли 1932 дар деҳаи Некноти шаҳри Панҷакент таваллуд ёфтааст. Баъди хатми мактаби миёна вориди Донишкадаи давлатии омӯзгории Душанбе ба номи Шевченко гардида, соли 1954 бо дипломи аъло хатм менамояд. Сипас дар рӯзномаи Пионери Тоҷикистон, маҷаллаи Машъал, рӯзномаи Комсомоли Тоҷикистон фаъолият кардааст. Соли 1961 бо даъвати бевоситаи Мирзо Турсунзода ба кори маҷаллаи Садои Шарқ мегузарад. Убайд Раҷаб яке аз он шоироне буд, ки барои бачагон шеърҳои хеле гуворо менавист. Дар ин чорабинӣ аз ҷониби хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 шеърҳои адиб қироат гардидаву рақси зебои баҳри болидахотирии ҳозирин пешкаш намуданд. Ҳамчунин иштирокчиён низ сухан намуда дар бораи эҷодиёт ва ҳаёту фаъолияти Убайд Раҷаб ақидаҳои хешро изҳор намуданд. Аз ҷумла муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ба сухан баромада имрӯзро ба кулли ҳаводорон ва дӯстдорони ашъори адиб шодбош гуфт. Маврид ба зикр аст, ки Убайд Раҷаб бо дарёфти ҷоизаи Комсомоли Ленини Тоҷикистон, диплом мукофоти байналхалқӣ ба номи Андерсан ва ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ мушарраф гардидааст. Корманди шоистаи маданияти Тоҷикистон дар соли 1982, шоири халқии Тоҷикистон дар соли 1994 ва ҳамзамон бо медалу ифтихорномаҳои гуногуни давлатӣ сарфароз гардидааст. Аз соли 1962 узви Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон буда, 11 августи соли 2004 аз олам даргузаштааст. Бояд ёдовар гардид, ки барои гиромидошти рӯзи чунин адибону шоирон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамасола дар рӯзи зодрӯзи шоирон чунин чорабиниҳои фарҳангиву адабиро доир менамояд ва ёде аз чунин шоирону адибон месозад. Гузориши Мартаба Раҳмонова, Шоҳсан Солиҳов ва Некмуҳаммад Мирҷонов. Бо иқдоми Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент ба иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ, сокини 101-солаи деҳаи Сӯҷина Саид Бӯриев медали ҷашнии рӯзи ғалаба аз номи роҳбарияти Ҳизби Коммунистии Федератсияи Русия тақдим гардид. Кору пайкор ва номи накӯи қаҳрамонон дар саҳафоти таърих ҳамеша ҷовидон боқӣ хоҳад монд. Сокини 101-солаи деҳаи Сӯҷинаи ҷамоати деҳоти Сӯҷинаи шаҳри Панҷакент Бӯриев Саид аз охирин иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ мебошад, ки имрӯз давлати пирӣ меронад. Хушбахтона ин ҷанговари накӯном, ин родмарди ватан ҳамеша мавриди арҷгузорӣ ва қадршиносӣ қарор мегирад. Аз тарафи раиси Шӯрои собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облоқул Ризоев ба иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Бӯриев Саид дар як фазои тантанавӣ аз номи котиби якуми Ҳизби Коммунисти Федератсияи Русия Зюганов медали ҷашнӣ бахшида ба 75-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ тақдим гардид. Инчунин аз номи роҳбарияти Ҳизби Коммунист дар вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент ба родмарди ватан Буриев Саид тӯҳфаҳо тақдим гардида, онҳо ин иштирокчии накуномро бо 77-мин солгарди пирӯзии мардуми шӯравӣ дар ҷанги бузурги ватанӣ самимона табрику муборакбод намуданд. Ҳамзамон раиси собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакент Облуқул Ризоев Буриев Саидро аз номи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба муносибати 77-солагии ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ табрику муборакбод гуфт ва изҳор дошт, ки қаҳрамонон ҳамеша ифтихори мардуми диёри мо мебошанд. Дар китобхонаи мутамарказонидашудаи ба номи Убайд Раҷаб бо иштироки намояндагони Комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент маҳфили шеъри лоиқ доир гардид. Ба муносибати ҷашни 81-солагии нобиғаи замон, шоири ширинкалом, фарзанди фарзонаи миллат, дурдонанигори назм, шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ дар китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент ба номи устод Убайд Раҷаб чорабинии хотирмон баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ намояндаи Комиҷрои Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Зарина Раҳмон ва намояндагони Комиҷрои Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Ҳамида Холова, Мастона Муродзода ва дигарон иштирок намуданд. Ғолибони озмуни фурӯғи субҳи доноӣ аз ашъори устоди зиндаёд Лоиқ Шералӣ ғазалҳо, дубайтӣ, рубоӣ ва порчаҳои шеърӣ қироат намуданд. Аё модар, ба қурбони ту мирам, чу меҳру меҳри паймони ту мирам. Ҷаҳон пурмакру дастон аст, бигзор ки ман дар рӯи дастони ту мирам. Сиришти ман, ниҳоди ман ту будӣ, сафои бомдоди ман ту будӣ. Аё модар, ба он сон бесаводӣ, нахустин устоди ман ту будӣ. Дар он соат ки дидӣ куҷои модари пирам, биё бинмой тадбирам, ки дар гирдоби тақдирам. Дилам хоҳад навозишҳои дастони туро имрӯз, дилам хоҳад нигоҳи гарми чашмони туро имрӯз, дилам хоҳад дуои туро, ду дастатро чу ду боли парастуҳо ба сӯи қибла бикушода, Худоро аз фалакҳо бар замин хонда, гуселам кардаӣ ба роҳҳои дур, сипас аз пушти ман гиристаӣ дар худ фурӯ монда. Чӣ мепурсӣ? Чӣ мепурсӣ? Ту аз ман беҳтар медонӣ дунёро ву қисматро. Ту аз ман бештар медонӣ субҳу шоми давлатро. Вале ман ҳар қадар аз ҳикмати дунё сабақ хондам. Кутуби кӯҳнаву навро чу болин зери сар мондам. Фузун аз ту ҷаҳону зиндагониро надонистам. Кашишҳои замину осмониро надонистам. Надонистам ки дар садсолагӣ ҳам боз ҳамчун кӯдаки барпеч хоҳам мурд. Надонистам ки пас аз шири поки ту фақат афсӯс хоҳам хӯрд, фақат афсӯс. Ёдат мекунам ман агар нозукписандам аз насокатҳои ту дар сари гул чун нишинад дар ёдат мекунам. Гармию сардии дунёро зи ишқат дидаам, зери ин гардуни гарму сард ёдат мекунам. Сипас меҳмонон аз ҳуҷҷатнигории китобхона шинос шуда баҳои баланд доданд. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Исмоилҷон Холов. Бо мақсади иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 январи соли 2021 таҳти рақами 1 ҷиҳати таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либоси мактабии истеҳсоли ватанӣ аз тарафи Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои маориф ва коргоҳҳои дӯзандагӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо. Бо мақсади иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 январи соли 2022 таҳти рақами 1 ҷиҳати таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либоси мактабии истеҳсоли ватанӣ дар соли 2022 аз тарафи маъмурияти Маркази ташхиси минтақавии Агентии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои маорифи шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ, кӯҳистони Мастчоҳ ва коргоҳҳои дӯзандагии минтақа тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. Аз рӯи иттилои сардори Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт дар шаҳри Панҷакент Умедҷон Ҳабибзода ба мудирони шӯъбаҳои маорифи шаҳрҳои Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ ва кӯҳистони Мастчоҳ мактубҳои расмӣ ирсол гардида, ҳамзамон масъалаи истеҳсоли либосҳои мактабӣ дар ҳамаи коргоҳҳои дӯзандагии минтақа, аз ҷумла коргоҳи дӯзандагии маҳсул, коргоҳи дӯзандагии маърифатпарвари назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, коргоҳи дӯзандагии корхонаи фаръии шахтаи фон Яғноб таҳти назорат қарор дода, пайваста мутахассисони марказ бо роҳбарият ва чеварони он ҷиҳати таъмини либосҳои мактабии хушсифат ва ба талаботи стандартҳо ҷавобгӯй мулоқоту суҳбатҳоро идома мебахшанд. Мушовири шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Шарофат Баротова зимни суҳбат дар бораи шумораи хонандагон, талабот ба либоси мактабӣ истеҳсоли маҳаллӣ дар соли 2022 ва ҳамкорӣ бо коргоҳҳои дӯзандагӣ зимни суҳбат ба мо чунин иттилоъ дод. 136 муассисаи таълимӣ дар Панҷакент фаъолият мекунанд. 102 муассисаи таълимӣ бо корхонаи дӯзандагӣ ҶДМ масъул, боқимонда бо корхонаи дӯзандагӣ маърифатпарвар шартнома баста шудааст. Соли 2016 то ин ҷониб бо корхонаи дӯзандагӣ ҶДМ масъул мо бо тамоми муассисаҳо шартнома мебастем. 2 сол боз бо корхонаи дӯзандагӣ маърифатпарвар низ якҷоя кору фаъолият карда истодем. Дар мо миннатдории худро ба ин корхонаи дӯзандагӣ масъул мерасонем, ки ҳамасола хонандагонро бо либоси мактабӣ таъмин мекунад. Шартнома дар моҳи январ баста мешавад бо муассисаҳои таълимӣ то ба имрӯз давом дорад. Ин корхона дар як рӯз ҳамагӣ 100 либоси мактабӣ мебарорад. Лекин вақте ки моҳи август мешавад, харидорон аз ҳама муассисаҳо мебиёнд. Муассисаҳое ки дар деҳот ҷойгир ҳастанд, дар деҳаҳои дурдаст, худи ҳамин корхона коргарои махсус дорад, бурда либоса ба падару модарон таъмин мекунад дар муассиса. Бо ҳамроҳии директори муассиса, роҳбарони синф, ҳамаи падарону модаронро даъват мекунанд, дар он ҷо харидорӣ менамоянд либосҳои мактабиро. Мавриди зикр аст, ки дар коргоҳи дӯзандагӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маҳсул аз рӯи шарҳи сарвари он Асадулло Иноятов айни замон 45 нафар чеварон ба духтани либосҳои мактабӣ машғул буда, ҳамарӯза бештар аз 100 маҷмӯъ либоси мактабӣ истеҳсол мешавад. Асадулло Иноятов ба мо иттилоъ дод, ки мо бо 102 муассисаҳои таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент ҷиҳати таъмини либосҳои мактабӣ шартномаҳо ба имзо расонида, айни замон 7000 маҷмӯъ либосҳои мактабӣ дар анбори коргоҳи дӯзандагӣ омода шудааст ва то арафаи Соли нави таҳсили 2022-2023 барои ҳамаи мактабҳо тибқи шартномаҳои ба имзо расида либосҳои мактабӣ омода карда мешавад. Либосҳои нав хеле босифат мепӯшад, чунки аз стандарт гузаштагӣ аст. Чӣ қадар либос даркор барои ҳамин сол? Либоси мактабӣ чӣ қадар даркор, ки ино духта тайёр кунад шумо? 33 836 адад. Мо миннатдории худамро шахсан, миннатдории мудири шӯъбаи маорифро ба ҳамаи ҳамин корхонаи роҳбарош, дӯзандаҳо мерасонам, ки ино ҳамасола ба 55 нафар ятимони кул ройгон либосҳои мактабиро таъмин менамоянд. Миннатдории худро мерасонам. Дар коргоҳи дӯзандагӣ маърифатпарвари назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон, тибқи иттилои сарвари он Моҳира Амонқулова, ин коргоҳ бо 33 муассисаҳои таълимӣ шартномаҳои ҳамкориро ба имзо расонида, айни замон 1200 маҷмӯъ либосҳои мактабӣ омода мебошад ва онҳо тасмим гирифтанд, ки то моҳи августи соли равон тибқи шартнома барои муассисаҳои таълимӣ аз рӯи шумораи талаботи хонандагон либосҳои мактабӣ омода намоянд. Мавриди зикр аст, ки аз рӯи супориши роҳбарияти Маркази ташхиси минтақавии Тоҷикстандарт, риояи талаботи стандартҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, либоси мактабӣ таҳти назорат қарор гирифта, вобаста ба иҷрои протоколи Маҷлиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 20 январи соли 2022 назорат ба масъулияти сардори шӯъбаи ба меъёрдарории техникӣ ва стандартонии марказ Нормаҳмадов Алишер Абдуллоевич вогузор шудааст. Зимни суҳбат Нормаҳмадов Алишер Абдуллоевич ба мо иттилоъ дод, ки аллакай мо бо шӯъбаҳои маорифи шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ, Кӯҳистони Мастчоҳ дар ин замина корҳои тарғиботӣ ва суҳбату мулоқотҳоро анҷом додем. Онҳо изҳор доштанд, ки то арафаи соли нави хониши 2022 ва 2023 барои таъмини муассисаҳои таълимӣ бо либосҳои мактабӣ тадбирҳо андешида мешаванд. Шартномаҳо бо коргоҳҳои дӯзандагӣ ба имзо расидааст ва ин нишондоди протоколӣ ҳатман иҷро хоҳад шуд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яке шумо тансиҳативу хонободиро хоҳонем. Хайр.